ассалому алейкум дӯстони азиз. созе назен тарафи пажарка даем сеим дарвоза ози ворид мегардем. мараҳа пураш мода нишон метем. мағозаи 10 сомона рафтестем то 15 мая акция рафтесте. духтаро дар ин нуқтаи савдо медонен бисёри чизое ки 10 сомон буданд ку пасудо 5 сомон шудагиам бовар мекунед. бисёри 5 сомон бу 6 сомон инам хеле нархо шудагиай успед кунен биёен харидорӣ кунен. духтаро дидена анами дуюм дарвоза сеюм дарвозаро ки ворид гаштем то охирша ряди ростакира мерем. ина марамат охиршаи тарафи дасти рост мегардем. дидена тарафи дасти рост мегардем. якум қатор не дуюм қатор ворид мегардем. марамат плакачон ҳастай. мана плакати 10 сомона гуфта навистагиай ози ворид мегардем. бо ма ҷудогона видео мекунам шумода нишон метам. духтаро успед кунен бисёр аксҳои зур рафтистай. тамошобинони азиз нигоҳ кунен тамоми намуди пасудое ки дидестен ку ҳамаи ҳамина то 15 мая то 15 мая акция кардагиян. нигоҳ кунен 10 сомона 6 сомон шудагиай бовар мекунен. нигоҳ кунен чиқа хушрӯчаане коса ним коса кадомша ки мегирен ку инамҷа 6 сомон. ина кадом меша гирифтаниян ҳатман анами нуқтаи савдо биёен аз наздик бинен тамошо кунен интихоб кунен боварӣ дору маъқултон мешава. ина ним косаҳои калони хушрӯам дидестен ҳамёям 6 сомон шудагиай. бозори корвон тарафи иам 6 сомона ира бинен қафасонани косо 6 сомони тамошобино. бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки омадед рост биёен ряди ростаки баъд дасти рост мегардена дуюм қатор мешава. мағозаи 10 сомон наплакачон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен. 10 сомона 6 сомон ши духтаро бехабар намонен. инчунин нигоҳ кунен инаминоям 6 сомон шид. дидена пиёла коса ним коса ҳар он чизе ки 10 сомон буд 6 сомон шудагиай то 15 мая и акция. баъд нигоҳ кунен духтарако ино чанди шидан ино нигоҳ кунен кадомаш ки 15 сомонӣ буд куи пасудои калони хушрӯ 10 сомон шудагиай. инош чи ҳамаш калону ва иёра бинен духтаро хеле акция ягон ҷода нестай успед кунен ки тамом нашава. ино калонан духтаро 15 сомонӣ будан 20 сомонӣ будан ҳамаш 10 сомонӣ шудагиай то 15 мая и акция давом дора. марамат дар инами муддат успед карден миёян бо нархи дастрас анаминора харидорӣ мекунен. мана 15 сомоно ҳамаш 10 сомонӣ шид. ана баъданаи асартигирако 25 сомоно 20 сомон шида. мана қисми поёна биненда духтаро 20 сомон кадомеша мегирен 20 сомон. ёш чи 10 сом ине косора дидена духтаро 10 сомон. марамат тамошобинони азиз инами қадар ё 15 сом ва ё 15 сомон шидаги буда духтаро 25 сомон буд 15 сомон шид. мана ине косояма ай косош буд 10 сомон. мана тамошобинони азиз сезони тарбуз харбуз мешава гуфти гапо барои ҳаваяй дидена аҷоибот ҳамаги 15 сомон шид калони хушрӯ. ино чанд сум шид? ино ёям 10 сомон шиданд. хулоса пасудоро арзони бад кардагиянд духтарако успед кунен биёен аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. духтарако нигоҳ кунен вареницаҳои фасон омадай диден 15 сомон кришка дорак 20 сомон инаҷа бо 35 сомонаш будаяй калоно 35 сомон дидена чихо хушрӯ туфаям барен фасонай деҳат калонаки хушрӯай марҳамат 35 сомон инамучам ҳастай ишам 35 сомон будай. хулоса духтарако инами қадар борои нав омадагиай ҳамаша ози акция кардагиян биёен харидорӣ кунен. мана дидена иҷада бо барои тортгириам будая чанд сумай 55 сомона кругли. ина барои крем ҳастай. мана ин намуд ва яко ҳастай қолабако ҳастай. хулас ҳамаи чи ҳаст. мана иҷада 25 сомони ин хели ва яко ҳастай органайзеро диден. ина сабатако 10 сомон духтаро марамат дар кортон боша агар биёен аз наздик бинен. ина бо 20 сомони инамхе контейнеро ҳастай барои чи мегам донагӣ. мана ина 20 сомонай майдатарш калонош 30 сомонай дидена чихо хушрӯ. ино бо 15 сомон. ина духтаро термусо чанд намудуш ҳастай нигоҳ кунен 40 сомон ино 55 сомон 80 сомон
термосой калони хушрӯвай. Баъд инчунин тифало омадагия 60 сомонӣ. Борошон бораи хушрӯвай як борак биёнда. Баъд нигоҳ кунен салфетницаҳоро диден, не калон 40 сомонай, майдатараш 35 сомон. Инчунин ҳастай азанаи намуд термосо ино 80 сомона. Хеле набороям дошт, яъне хушрӯа. Ира бинен наборошона 180 сомон. Ягон ҷо падарка баридам хушрӯ. Мана марамат иҷада бо гулдонам доран 7.5 сомон, 10 сомон, контейнерам доран. Хеле сатилам ҳастан. Ваёям ҳастай. Барои ина микроволновка ва чизо посудоям ҳастай. Хлебница ҳаст, нигоҳ кунед, хлебницаҳо 150 сомон. Хулас техника дар корайтона, посуда дар корай. ҳатман инами нуқтаи савдо биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза. Ҳамин сеюм дарвоза ки ворид гаштен, рияди ростакӣ то охира биёен духтаро. Баъд дасти рост мегарден, дуюм қатор мешава мағозаи 10 сомон на. Нигоҳ кунен, иҷада чиха бисёрай, не косачаву ина 7.5 сомонӣ. Ина иҷа акция рафтаста 10 сомонӣ шудагия диден, органайзер диден сетта дора. Хулоса борои нав бисёрай духтаро, борои акциони бисёрай. Грандиозная акция рафтастай, марамат хоҳишмандо успед кунен, биёен аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Ина духтаро то 15 мая акция рафтастай, инам 30 сомоно 20 сомон шудагия дидена. чихе лампои фасонай. Мана марҳамат касседа дар корай, туфаям барен хушрӯвай. И ҳам светилник мешава, ҳам лампа мешава. То 15 мая инами акция кати метонен омада харидорӣ кунен духтаро. Ина вентиляторчо сезони амино шидо 25 сомонай. 25 сомон. ҳар хела ин хе ва яко ҳастай контейнерчо барои холодильник. Мана марҳамат дар кортон боша, омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. И тараф да боша ҳар он чизе ки мебинен 5 сомонай. Лакай, помадай, тушай, хулас ҳамаш, румяна, крем, чизе ки дидестен ҳамаш 5 сомон. Мана нигоҳ кунен. И тарафам ин тарафам нигоҳ куненда ваёям заколкачоям ҳама намудуш ҳастай 5 сомон. Мана 5 сомон. Исунам ҳамаш 5 сомонияй. Дидена духтарако ойначаву, термосчаву, инаи хеле вайгираку. Диден ҳамаш 5 сомонӣ. Марамат омада аз наздик бо тамошо кунед. Баъд медонен духтаро инаи термосчоро арзон кардагия, нигоҳ кунен 70 сомон, 50 сомон, 80 сомон, калони 100 чансмаиё 130 сомонай 80 сомон шудагия. Ҳамаи ҳамида ҳози акция рафтастай, успед кунем ки тамом нашава. Иҷада бо аксессуар барои телефонам доран, заряднику хел чизако ҳамаи чи ҳастай. тамошобиноҳо нигоҳ кунед, инаи хел ба яко ҳастай 35 сомона. Подставкаи барои картошка пиёза не барои шампу намони мешава. И вана дамони. Чизе мони мешава. Хулас чизе чам. Хулас подставкачаи хушрӯ. Марамат ҳамагӣ 35 сомон. Касседа дар корай акция рафтастай. Ино партачаҳо 65 сомон буд, 50 сомон акция рафтастай. То 15 мая чизе ки мегирен дар ин нуқтаи савдо арзон шудагия акция духтаро. Марамат ина 25 сомони сатило ё хушрӯ ҳастанд ки ба қувватакан. Чанд намудуш ҳастай, ина иҷа бо стулошам ҳастай 25 сомон, ина 20 сомонаш, 30 сомонаш. Мана марҳамат биёен духтаро. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза. Ҳамин сеюм дарвозаро ростаки биёен духтаро то охирша. Баъд тарафи дасти рост мегарден, дуюм қатор мешава. Магазин 10 сомона плакатчон ҳастай, бо персент нишонтон метиҳанд. Хулоса бинен духтаро ҳамаи чи меёбен аз инҷа. Инаи тағурачиҳошона бинен 15 сомонӣ. Унаваиш 10 сомон. Калони хушрӯ бори Хитояй духтаро. Сифатошон беҳтарин. Мана марамат ина барои ваям будая, тортам ҳамаи чи доранд. Хулоса биёен духтаро, аксияи грандиозни рафтастай, аз аксия қафон намонен. Ина духтарако чӣ намуд бакале мегирен? Диден чихел хушрӯчанд 7.5 сомон шудагия. ҳозир бисёр шуда аксия рафтастай, ҳамаи ҳами 7.5 сомонӣ то 15 мая ҳам хеле аксияй. Обнӯшакҳои хушрӯ ҳастай, трубочкадор, ваям 7.5 сомон. Нигоҳ кунед хе равғангирако ҳастай, шишагӣ 7.5 сомон. Инаи бакало ҳастай 7.5 сомон. Шакаргирако ҳастай 7.5 сомон. Ҳамино ина иҷада бо равғангирако 5 сомонай духтаро. Дидена ҳама чишона арзон кардагиан то 15 май. Успед кунен ки тамом нашава. Мана иҷада нигоҳ кунен, инаи обнӯшако 10 сомонай.
ایوش هم 7.5 сомон. اینه бакалаку бо 6.5 сомон шиде. Мана марама духтаро ко биёен аз пеш не ино 35 сомонӣ. Мана обнушакои калони хушрувай. Ино чи? Ино 10 сомон. 10 сомон а? Обхрак. Обхракои тобистона омадай 10 сомон. Мана марама чанд намудуш ҳастай. Омада аз наздик бо бинен. Освежителё ҳастай. Освежителё 8 сом, 10 сом, 5 сом, 3 сом. Инам хеле нархушон. Ина бо биёин аз наздик хитон якта ба якта тамошо карда интихоб кунен. Хеле футлярчи кошам астай. Ҳамаи чи овардагиан охи нигоҳ кунен. Мана марамат ҳози бо ҳамашда акция рафтистай. 5 сомон диден ай футляра. И барои зумнои паставу шоткай айда. Хулоса сачоқчаву палатенцои фасонаку. Ина ҳамаи чи доранд. То 15 мая акция рафтистай. Ҳамаи ҳаминода акция дахл дора. Ҳамаи ҳаминора бо нархи арзон. Ина ино 7.5 сомона ва чиан ки? Вай пишевой болой. Пишевой пленкай ко болой паздада мемони болой коса пусада 7.5 сомон я пачкаш. Ана ин тараф боша 5 сомон. Ина дигарош боша наборако. Инам хеле ва яко ҳамаш 5 сомонӣ. Мана марҳамат биёен бо нархҳои дастрас тамошо карда харидорӣ кунен. Акция боз ҳам акция духтаракои хушрӯ то 15 май аксияи грандиозне рафтестай нигоҳ кунен. Инамҷа чизе ки мебинен ку 5 сомон шидагай. Ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ будан. Ҳозир бошад 5 сомон шид. Марҳамат касседа дар корай биёен бинен. Чизе ки дидестен вешилка ҳастай. Ина намуд ва яко ҳастай дидена. Пришипка ҳаст, мачалочко. Ина гилдонакора бинен чихе гилакора бинен чихе хушрӯвай. Аҷоиб. Хулас ина пешбандако пачкаи резинка хулас ҳамаи ҳами 5 сомон. Ина духтарако ина набори пинсепа диден чанд намуд дорад 5 сомон бовар мекунен. Марҳамат ина бакалоям 5 сомон. Бакалакоям ина хушрувако ира бинен ва ира бинен чихе фасонай золотое кольцо дорай болош. Аи чанд форма ҳастай. Нархошон 5 сомон. Ина кассе ки мегирад донаш 5 сомонай. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростакӣ то охира биёен дасти рост мешава. Дуюм қатор мағозаи 10 сомона плакатшон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен. Духтаро иҷа бозичаям доранд. Ина нигоҳ кунен ҳамаи чи меёбен пасудаям доранд. Ҳозир то ҳами 15 мая акция рафтестай ҳамаи ҳаминора бо нархҳои дастрас пайдо мекунен. Аз берун плакатшона нишони тимтона. Ина дуюм қатор дидена инами плакатшонай ворид мегарден аз наздик тамошо карда харидорӣ мекунен.